салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ҳоло мехоҳам як каме маълумот дар бораи обхезиҳои ҳафтаи охир дар Олмонро ба шумо расонам. аз рӯзи душанбеи ҳафтаи гузашта паёпай боронҳои зиёд шуданд ва дарёи Рейн аз соҳилҳо баромада ба минтақаҳои наздик бисёр зарарҳои калон расонд. чуноне ки дар аксҳо мебинед, зарари бисёре расонида шуд, хонаҳо валангор гаштанд, кӯпрукҳо шикастанд, тамоми шаҳр қариб дар зери об монд ва ғайр аз ин то ин соат 133 нафар ба ҳалокат расиданд ва зиёда аз 1000 нафар дар ҷустуҷӯ ҳастанд. айни замон дар заминҳои Рейнланд ва Рейн-Вестфалия корҳои ҷустуҷӯӣ давом дода истоданд. чӣ тавре ки гуфтем зиёда аз 1000 нафар беному нишон ғайб заданд, мардум, волонтёрҳо ва инчунин МЧС ҳама каса дар якҷоягӣ тамоми ин манотиқро ҷустуҷӯ доранд. дӯстони азиз, дар ин ҷо 2-3 акс ва якчанд пора видеое ки ба ман равон кардаанд пешкаши шумо менамоям. Selo, punya selo.